бачаҳо салому алейкум, номи Фазлина. Шумо дар Инстаграм исломонавтои бачаҳо нигоҳ кунед бачаҳо. Дар ин момент мо дар Корея мошин рӯй мекунем, Россия бачаҳо и Тоҷикистон. Дар Инстаграме мо 300 видео, почти 90% видеои мо дар бораи ёрдами мардам, чӣ қадар мошин харид эҳтиёт шаванд, чӣ қадар мошин бизнес кунанд, чӣ қадар бизнес кунанд, зиндагиашонро зур кунанд, чӣ қадар бачаҳо мошин харанд, пеши мошин харидан эҳтиёт шаванд бачаҳо. Вақте мо Корея омадем, мо да одамо махқул нестем бачаҳо. Одамо фикр мекунанд ки мо конкурентем бачаҳо. Мо конкурент нестем, ба ягон одам ҷанг карданӣ нестем бачаҳо. Но одамо против мо видео кардистай, айби моро кофтестай, даже клиентои моро занг задан мепурсанд ки чӣ қадар мо мошини безеб рӯй кардем бачаҳо. Боравай, агар дар Инстаграм ягон видео биромад против мо бачаҳо, аҳамият надем бачаҳо. И ҳамаш просто моро пас заданянд бачаҳо. Нигоҳ кунем. Мо гуфтем ки видео мекунем. Мо 3 серия видео мекунем дар YouTube канал. Нишон медиҳем ки тичени 3 соли охир чӣ қадар одамо мошини безеба рӯй карданд. Ай Корея, Тоҷикистон и Россия одаморо пулша гирифта мошинои безеб рӯй кардем бачаҳо. Ну да одамо махқул нестай, ва уже пешакӣ моро пас задестай ки номи моро бад кунем бачаҳо. Агар шумо ай Корея мошини безеб харидагӣ, фарқш нестай ай кадом компания ин номиша бачаҳо. Видеои худтонро дар Инстаграм, дар WhatsApp, дар Telegram рӯй кунед, мо шуморо поддержка мекунем. Барои ки бадои 10-15 рӯз видеои мо меброяд, одамое ки агар шуморо фан карда, пултонро гирифт, полиам мошин рӯй накарда, ё ки мошини безеб рӯй кард, нақша ай шумо калон гирифт, мо ҳаваи одаморо нишон медиҳем ки в дальнейшем ягон одами дигара бачаҳо фан накунад бачаҳо. Барои поддержкатон раҳмати калон бачаҳо. Компанияи Соломон Авто дар хизмати шумоай. Мо максимум честно кор мекунем ки ҳар яктаи шумода мошини зур рӯй кунем. Худтонро эҳтиёт кунем бачаҳо. Тапанои худо.